ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер карда 3-4 калима комментаре нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. шаби гузашта дар Сочи турнири ACA 141 баргузор гардид ва дар он варзигари тоҷик Давлатманд Чӯпонов дар қафас бо варзигари бразилӣ Леонардо Лимберг вохӯрд. ин муҳорибат дар вазни ним сабук баргузор гардид ва аллакай дар якум раунд ба анҷом расид. варзигари тоҷик дар дақиқаҳои аввали якум раунд рақиби худро ба усул гирифта ӯро маҷбур кард ки таслим шавад ва ҳамин гуна ғалабаи дурахшон дар якум раунд ба даст овард. мо Давлатманд, даста ва мухлисони ӯро табрик мекунем. муҳорибаи пурраро дар телеграм канали мо Паҳлавон TG тамошо карда метавонед. аллакай имшаб турнири UFC Fight Night дар Лондон баргузор мегардад ки дар он беҳтарин муҳорибаҳо мешавад ва ҳамчунин дар ин турнир ду ситораи нави UFC Педи Пимблен ва Муҳаммад Мокаев баромад мекунанд. шаби гузашта иштирокчиёни ин турнир муҳорибаи рӯбарӯ гузаронданд. биёед тамошо мекунем. £156 for Paddy the Body Pimblett. хотиррасон мекунем ки турнир имшаб, яъне шаби 23 июл аз соати 19:00 ба вақти Москва ва 21:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 22:00 ба вақти Москва ва 00:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ссилкаи пахши мустақими бепули ин турнирро дар телеграм канали мо Паҳлавон TG пайдо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описани видео. ҳамчунин муҳорибаҳои асосии ин турнирро телеканали Матч ТВ нишон медиҳад. дӯстон, ба шумо тавсия медиҳем ки ин турнирро тамошо кунед. муҳорибаҳои хеле шавқовар хоҳад шуд. ҳамчунин баъди турнир мо муҳорибаҳои асосии ин турнирро дар телеграм канали худ мегузорем ва шахсоне ки пахши мустақимро тамошо карда натавонистанд метавонанд рӯзона ба ҳазур тамошо кунед. ҳамчунин шаби гузашта дар Лондон аввалин пресс-конференсияи турнири UFC 280 баргузор гардид ки дар он Чарлз Оливера, Шон Омели ва Билол Муҳаммад иштирок карданд. дар ин пресс-конференсия аз аввал бояд ки Ислам Махачев ва Чарлз Оливера иштирок мекарданд, аммо бо сабабҳои номаълум Ислам Махачев иштирок карда натавонист. ҳозир боша мо суханҳои Чарлз Оливераро аз ин пресс-конференсия пешкаш шумо мекунем. Чарлз, туро муҳорибаи калон дар Абу-Даби интизор аст. чӣ гуфта метавонӣ? ман хеле хурсандам. маро дар Абу-Даби муҳорибаи ҷиддӣ интизор аст ва ман исбот мекунам ки ман чемпионам. савол ба Чарлз. Чарлз, муҳорибаи шуморо бо Ислам ҳама дидан мехостанд, аммо ба ту ин муҳориба шавқовар набуд. гӯй ки чӣ тағйир ёфт то ин ки ту барои муҳориба бо Ислам розӣ шавӣ? ягон чиз тағйир наёфт. ба ман танҳо муҳориба пешниҳод карданд ва ман ӯро қабул кардам. мо мутахассисем ва бояд муҳориба гузаронем ва чемпион бояд ҳамин гуна рафтор кунад. ҳама на танҳо оиди гӯштинги ӯ ва ҳамчунин оиди рақибони ӯ гап мезананд ва ту ният дорӣ ки дар ин муҳориба нишон диҳӣ ки ӯ сазовори муҳорибаи унвонӣ нест. не, ман ин гуна суханҳоро намегуфтам. ӯ мавҷи хубро ба даст овард ва ба болои рейтинг баромад. фикр мекунем ки агар дастовардҳои моро муқоиса кунем, шумо мебинед ки рақибони ма дар сатҳи баланд буданд, аммо вазифаи ма баромадан ва исбот кардан ки ман чемпионам. ман ҳам савол ба Чарлз дорам.
چارلز امروز تو رو همچون چمپیونی پیشینه معرفی کردن، اما مایکل بیسپینگ با تو سلام کرده تو رو چمپیون نامید، چون او چمپیون است. در حقیقت او چمپیون است. چشم آدمان این چشم خداوند است. برای همه از آدمان میپرسیم با فکر شما کی چمپیون است؟ چارلز بسیاری‌ها анонси муҳорибаи туро бо ислам интизор буданд ва ҳамчунин бисёриҳо мегӯянд ки агар ту исламро дар Абу-Даби дар назди чашмони Ҳабиб шикаст диҳӣ, пас шояд ки ин чиз Ҳабибро маҷбур кунад ки карьераи худро барқарор кунад. оё ин чиз барои ту мотиватсия шуд ки ту ин муҳорибаро маҳз дар Абу-Даби гузаронӣ? ман фикр мекунам ки хубтараш ин савола ба ӯ диҳен. ӯ карьераи худро ба анҷом расонд ва ӯ ин чизро сазовор аст ва ман ӯро сахт эҳтиром мекунам. аммо диққати ман дар муҳорибаи дар пешистода аст. ман моҳи октябр дар Абу-Даби меҷангам ва баъд моҳи январ дар Бразилия. гӯй ки барои шахсан худи ту ин чиз шавқовар ҳаст? оё ту худат мехоҳӣ ки Ҳабиб баргарда ва шумо бо ӯ ҷанген? албатта ки барои ман ин чиз шавқовар аст. ман ӯро сахт эҳтиром мекунам. ӯ дар ин варзиш бисёр чизҳоро ба даст овард ва фикр мекунам ки ба тамоми дунё муҳорибаи мо бо Ҳабиб шавқовар аст. аммо ҳамчунин мо бояд қарори ӯро эҳтиром кунем. ӯ карьераи худро ба анҷом расонд ва агар баъди оне ки ман исламро шикаст диҳам, ӯ баргаштан хоҳад ва бо ман ҷангидан хоҳад, пас ман тайёр мешавам. аммо ман қарори ӯро эҳтиром мекунам. چارلز چند روز پیش تو گفتی که تیاری که مهاجرت با اسلام رو در زمین آغاز کنی. برای مخلصان گریپلینگ این خیلی شاقوار است. با فکر تو اسلام برای این چیز روزی میشود؟ البته چرا که نه؟ چون که گریپلینگ طرف سختی اوست. اما او در حقیقت با ریکاردسمنی که از همه غلبه های زیاد در تاریخ UFC با طریق اصول دوره این کارو کردن میخواهد. برای همین خودش میدونه. ما او رو احترام میکنم. اما در این وزن پرابلم است. پرابلم اساسی چمپیون این وزن. بعد آخران محاربه کسی که چیز نگوید اما در وزن سبک چمپیون است. نام او چارلز الیویرا است. این پرابلم اساسی است. دوستان در همین جا نواری ما به انجام میرسه. حتما در کانال ابونا شوین، فکر عقیده‌تون رو نویسین تا بازدید خانواده سربلند باشین.